Мо меравем, занака ҳамонҷо ба, если мардак зада, занака заданӣ мешавад или что-то там, мақсад заданиш бошад, мо меравем, мегӯем, ки ба кадом ҳолат шумо ин занакро мезанед? Мы позовем сейчас полиция. Мо ҳозир полицияро занг мезанем, потому что нельзя, мумкин нест занакро расидан бо дар куҷо, дар қази кӯча, потому что всё-таки шаҳрай. И дахолат накунем, масалан, ба сабаби чи аст, фаҳмидан дар кор мешавад, дахолат мекунем. Агар ки ҳо ягон сабаби зиндагии оилавӣ боша, байни хушон ҳал кунанд, дигар гапай. Агар латукуб кунанд, мумкин аст ёрдам кунем. Хай, мавридое ҳастанд, ки занҳоям гуноҳ мекунанд, мавридое ҳастанд, ки мардоам гуноҳ мекунанд. Инҷа, мисол, ман дар раҳ бошам, ба я бинам, гуфта наметавонам, ки дар инҷа ки гунаҳгорай, зан ё мард. Не, агар бинам, ки ха, барои чӣ, мо ҳама одам ҳастем, бинем, ки ягон зӯроварӣ кардаистанд, дахолат мешем. Мумкин нест дар раҳ ягон зана задан ё ки ягон, мумкин нест, ёрдам шудан дар коре. Ҳақ надорад дар ҷои ҷамъиятӣ бояд чунин мақсад корҳои ношоиста даст занад. Бояд ҳатман пурсон мешем, барои чи ин корро даст мезанед. Боз кадом ҳолатҳо истифода, аз кадом роҳҳо истифода мекунед? Бинем, ки ҳад нашуд, ба полис қатъи чӣ мекунем, муроҷиат мекунем. Агар гуфт, ки хоҳарам аст ё ҳамсарам аст, кори шумо набошад, фарқ надорад, накунед? Ҳар касе боша, ҳақ надорад дар ҷои ҷамъиятӣ ба чунин корҳои ношоиста даст задан. Ба фикратон, чаро занҳо мавриди хушунат қарор мегиранд? Намедонам, шояд аз ҳисоби надонистани ҳуқуқи худшон бошад, аз ҳисоби камбудии худшон бояд, шояд ҳамин чӣ бошад. Ҳолатҳое ҳаст, ки айби худи занҳоям бошад? Бале, ҳаст, ин мавридам ҳаст, ки аксар, ба фикри ман, мумкин аксарият ҳуқуқи худшонро намедонанд, ба ҳамин ҳолатҳо бисёр дучор мешаванд. Вақти зӯроварӣ бошад, бояд ки пеш аз ҳама мо коре кунем, ки мисол наҷот битем ҳамун зана, ба хотире ки хеле ҳолатҳо мешавад, бисёр мешавад. Баъзан ҳолатҳое ҳастанд, ки мебинанд, не ки ҳеҷ кор намекунанд, мегзаранд, мераванд. Не ки ба фикри шахсии ман, ки бояд ки хел накунем, бояд ки мо албатта ки кӯмаки худмонро бирасонем. Вақте шумо бепарвогӣ мекунед, чӣ паёмад дошта метавонад? Боз такрор шуданаш? Албатта, албатта, и беҳурматӣ нисбат ба зан зиёд мешавад, бо ҷомеа да бисёр мешавад. Мисол, бояд ки бетаоффуд набошем, мисол, беаҳамият набошем дар бобат. То метонистагим, ёрдам мекунам. Масалан, монеа мешавам, ки ба ҳамун зан рафтори безеб нашавад. Кӯшиш мекунем, ки ба ҳамун зан рафтори безеб нашавад, бо раҳи рост, бо фаҳмонидан. Хай, чӣ фоида, дар ҷомеа мумкин нест ку дар байни мардум ин корро карданаш. Хай, ҳарчанд заншам бошад, наметавонад, ки бад рафторӣ кунад қати занаш. Хай, дар байни ҷомеа мумкин нест охи.